конституция ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистонро таҳким бахшида пешрафти ҷомеаро ба меъёрҳои эътирофшудаи ҷаҳони муосир мутобиқ гардонидааст. конституцияи ҷумҳурии тоҷикистон қонуни асосии давлат, заминаи эҷод ва такмили қонунгузории мамлакат, ҳуҷҷати созиши иҷтимоӣ ва муайянсозандаи рушди ҷомеа маҳсуб меёбад. конституция ҳамчун санади таърихӣ воқеан ҳам омили муҳими муттаҳидкунанда, ҳимояткунандаи сулҳу субот, оромӣ ва ризояти шаҳрвандӣ дар ҷомеа мебошад. як сол муқаддам 6 ноябри соли 1994 дар таърихи ҷумҳурии тоҷикистон воқеаи бузурге ба вуқӯъ пайваст. халқи тоҷик дар таърихи беш аз 1000-солаи давлатдориаш маротибаи аввал конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро тариқи райпурсии умумихалқӣ қабул намуд ва ҳамин тариқ ҳамасола 6 ноябр ҳамчун рӯзи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил карда мешавад. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ки аз 10 боб ва 100 модда иборат мебошад, яке аз конститутсияҳои беҳтарини олам ба ҳисоб меравад. салом бинандагони иззатманди телевизиони тоҷикистон. нашри навбатии барномаи сиёсат ва ҷомеаро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо мегардонем. дар ин нашри барнома доир ба конститутсия бахтномаи миллат суҳбат менамоем. барои иштирок ва баррасии ин мавзӯъ ба барнома даъват шуданд қозиён Шариф Қозӣ, Шаҳриёр Абдусаломзода, Раҳматбой Раҳмат, Фатҳуллои Фатҳулло, омӯзгорони донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ. шуморо ба телевизиони Тоҷикистон хушомадед мегӯем. мегуфтед ки нақши конститутсия дар низоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун қонуни асосӣ чӣ гуна арзёбӣ мегардад? пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон махсус ба он ишора менамоянд ки конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун қонуни асосии давлат ва унсури марказии ҳуқуқии кишвар ва заминаи эҷод ва такмили қонунгузории мамлакат ва ҳамчун ҳуҷҷати созиши иҷтимоӣ ва муайянсозандаи рушди ҷомеа маҳсуб меёбад. албатта 6 ноябри соли 1994 конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби мардуми кишвар бо роҳи райпурсии умумихалқӣ қабул карда шуд. албатта бо дар назардошти дастовардҳои нави ҷомеа ислоҳотҳои конститутсионӣ гузаронда шуданд ва марҳилаи нави такмили сохтори конститутсионӣ ба миён омад ва он имконият дод ки ба мардум 3 маротиба тағйироту иловаҳо ба конститутсия ворид намоянд ва ин ҳам бошад 26 сентябри соли 1999, 22 июни соли 2003 ва 22 майи соли 2016. ва ин тағйироту иловаҳо ба конститутсия ба мазмуну муҳтавои низоми ҳуқуқии кишвар таъсиргузор буд, такмил дод ва асосҳои демократӣ, ҳуқуқ бунёд ва дунявии он таҳким ёбад. дар таърихи сиёсии кишвар якумин маротиба парламенти ду маҷлиса ба фаъолияти худ шурӯъ намуд. инчунин мақомоти иҷроия ва ҳокимияти судӣ низ ҳамчун шохаи мустақили ҳокимият дар конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон инъикоси худро ёфтанд ки онҳо ба ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд низ таъсири мусбии худро гузоштанд ва чунин меъёрҳо ва чунин ҷойгузорӣ ба конститутсия ба талаботи дохили кишвар ва талаботҳои
بین المللی جوابگو می باشند. конституция ва рушди давлатдории миллиро чӣ гуна арзёбӣ мекунед? баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ дар таърихи навини тоҷикон рӯйдоди муҳими сиёсӣ, фарҳангӣ, иҷтимоӣ ба вуқӯъ пайваст, ки он дар саҳифаи рӯзгори халқи тоҷик бо хати заррин дарҷ гардидааст. дар моддаи аввали конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон беохира дарҷ шудааст, ки ҷумҳурии тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд ва ягона мебошад. бояд қайд намуд, ки ин ҳадафи муҳими сиёсии давлат пеш аз ҳама яке аз ҳадафҳое ки аз иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон оғоз мешавад. конститутсия ҳамчун санади таърихӣ воқеан ҳам омили муҳими муттаҳидкунанда, ҳимояткунандаи сулҳу субот, оромӣ ва ризояти шаҳрвандӣ дар ҷомеа мебошад. аз тарафи дигар бошад, конститутсия сарнавишти миллати моро рақам зада, дар он тамоми паҳлӯҳои ҳаёт ва фаъолияти инсон, сохторҳои давлатӣ ва ҷамъиятӣ инъикос ёфтааст ва аз тариқи ин санади асосии ҳуқуқӣ роҳи рушди пешрафти ҷумҳурии тоҷикистон барои садсолаҳо муайян шудааст. бояд ёдовар шуд, ки дар муҳокима ва қабули конститутсия пешвои миллат, президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон хеле назаррас аст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар мавриди конститутсия чунин гуфтаанд: ҳадафи сиёсии мо барпо кардани давлати демократию ҳуқуқбунёд аст. дар ин ҷода конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун санади воломақоми миллат ва шоҳсутуни устувори сулҳу ваҳдат роҳнамои ҳамешагии мо хоҳад буд. мегуфтед, ки нақши конституция дар таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд чӣ гунаанд? тибқи моддаи 5 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, инсон ҳуқуқ ва озодиҳои ӯ арзиши олӣ мебошад. ҳаёт, қадр, номус ва дигар ҳуқуқҳои фитрии инсон дахлнопазиранд. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро давлат эътироф, риоя ва ҳифз менамояд. боби дуюми конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳуқуқ, озодӣ ва вазифаҳои инсон ва шаҳрванд бахшида шудааст. тибқи моддаи 14 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ба воситаи конститутсия, қонунҳои ҷумҳурӣ ва санадҳои ҳуқуқи байналхалқие, ки ҷумҳурии тоҷикистон онро эътироф кардааст, ҳифз карда мешавад. маҳдуд кардани ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд танҳо ба мақсади таъмини ҳуқуқу озодиҳои дигарон, тартиботи ҷамъиятӣ, ҳимояи асосҳои сохтори конститутсионӣ, амнияти давлат, саломатии аҳолӣ, солимии ҷомеа ва тамомияти арзии ҷумҳурӣ равона карда шудааст. инчунин дар моддаи 17 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон чунин муқаррар шудааст, ки ҳама дар назди қонун ва суд баробар аст. давлат ба ҳар кас қатъи назар аз миллат, нажод, ҷинс, эътиқоди динӣ, вазъи сиёсӣ, ҳолати иҷтимоӣ, молу мулк ва таҳсил ҳуқуқу озодиҳоро баробар кафолат додааст. мардон ва занон баробар ҳуқуқ ҳастанд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меёраи он мустақиман амал мекунад. ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрвандро дар алоҳидагӣ дар ҳар як модда муқаррар кардааст. чунончи ҳуқуқ ба ҳаёт, озодии виҷдон ва дин, озодии сухан, озодии матбуот, ҳуқуқ ба таҳсил, ҳуқуқ ба меҳнат, ҳуқуқ ба истироҳат, ҳуқуқ ба таъминоти иҷтимоӣ, ҳуқуқ ба муроҷиат ва монанди ин гуна ҳуқуқҳоро конститутсия дар худ муқаррар кардааст. дар баробари он ки ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд дар конститутсия арзиши олӣ эътироф шудааст, ҳамзамон дар назди шахс вазифаҳо ва ӯҳдадориҳо низ гузоштааст. тибқи моддаи 42 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, дар тоҷикистон ҳар шахс вазифадор аст конститутсия ва қонунҳоро риоя кунад, ҳуқуқ, озодӣ ва шаъну эътибори шахсро эҳтиром намояд. инчунин надонистани қонун ҷавобгариро истисно намекунад. тибқи моддаи 43 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, ҳифзи ватан, ҳимояи манфиатҳои давлат, таҳкими истиқлолият, амният ва иқтидори мудофиавии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд аст. ҳифзи табиат, ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ вазифаи ҳар як шахс аст. инчунин дар моддаи 45 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон чунин муқаррар шудааст, ки супоридани андоз ва дигар пардохтҳое ки қонун муқаррар кардааст ҳатмист. аз ин сабаб конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро баъзаи ҳуқуқӣ номидан хато нест.
زیرا کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان همه حقوق و آزادی‌های انسان و شهروند را انعکاس کرده است. تشکیل و فعالیت مقامات حاکمیت دولتی در اساس کنستیتوسیا کدام ها هستند؟ زیر مفهوم حاکمیت دولتی اصلا مجموعه مقامات دولتی و وکالت های رسمی فهمیده می شود که توسط آنها دولت و جامعه اداره کرده می شود. چون دولت ما دولت دموکراتی و حقوق بنیاد است و نشانه اساسی دولت دموکراتی و حقوق بنیاد این تجزیه حاکمیت یا تقسیمات حاکمیت به شاخه‌ها می باشد. با نظر داشتی این گفته ها کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان اویدی مسئله تجزیه حاکمیت دولتی معیاری алоҳида муайян кардааст. Масалан, мувофиқи моддаи 9 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳокимияти давлатӣ дар асоси таҷзияи он ба ҳокимияти қонунгузор, иҷроия ва судӣ амалӣ мегардад. Ҳокимияти қонунгузор яъне мақомоти олии кишвар дар самти қабули қонунҳо, яъне парлумони Ҷумҳурии Тоҷикистон ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон вобаста ба масъалаи қонунгузорӣ, фаъолият, салоҳияти он дар боби сеюм аз моддаи 48 то 63 боби алоҳида бахшида шудааст. Дар сатҳи Конститутсия ҷойгузир намудани меъёри алоҳида дар бобати тақсимоти ҳокимият ба шохаҳои алоҳида ва аз муҳимияти масъала дарак медиҳад. рушди парлумон ва нақши конститутсияро дар ташаккули он шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? раҳмат. Конститутсияи мамлакат нақши ҳалкунандаро дар ташаккули парлумон дорад, зеро он асоси сохтор, ваколатҳо ва вазифаҳои онро муайян мекунад ва ба ин восита ташаккули онро ҳамчун як муассисаи мустақил ва масъулиятнок ба роҳ мемонад. тибқи боби сеюми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон муайян кардааст бевосита ки маҷлиси олӣ ва парлумон ки он ягона мақоми ё ин ки намояндагии кишвар мебошад ки он сарчашмаи ягонаи қонунгузорӣ эътироф гардидааст ки он бевосита ба салоҳияти онҳо қабули қонунҳо вогузор шудааст. баҳри таъмини меъёрҳои Конститутсия ва таҳкими онҳо ва ташаккули парламентаризм дар мамлакат якчанд қонунҳои конститутсионӣ қабул карда шудаанд ки ҳолати ҳуқуқии конститутсионии парламенти Тоҷикистонро ба танзим медарорад. дар давоми истиқлоли кишвар маҷлиси олӣ ҳамчун мақоми олии намояндагӣ ва қонунгузорӣ бо ҳидоят ва роҳнамоиҳои сарвари давлат рушд ёфт ва баҳри таҳия ва қабули қонунҳо барои пешрафт ва ташаккули ҷомеа мусоидат кард ва дар ин замина дар шукуфоии кишвари азизамон саҳми арзанда гузошт. албатта нақши дигари муҳими Конститутсия ин дар самти иҷтимоӣ ба парлумон ваколатҳои муайянро додааст ва шаклҳои нақши онро низ дар давлат муайян месозад ки ин пеш аз ҳама бевосита ба қисми дуюми моддаи яки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон алоқамандӣ дорад ки Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ аст ва барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам овардааст. Конститутсия парлумонро ба як ниҳоди мустақил табдил додааст. дар раванди қонунгузорӣ бошад, Конститутсия тартиби таҳия ва қабули қонунҳоро муқаррар мекунад ки ба рушди парлумон ва нақши он дар давлат таъсир мерасонад. бо дастур ва бевосита бо фармони пешвои миллат соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шуда буд ва дар ин сол 30-мин солгарди Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар як сатҳи баланд ҷашн гирифта шуд.
аз қонунҳои конститутсионӣ, қонунҳои ҷорӣ, аз меъёрҳои конститутсия, аз ҳуқуқу озодиҳои хеш дар рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ донишҳои мукаммали зиёде гирифтанд. На танҳо албатта ин донишҳои ҳуқуқӣ гирифтанд, албатта донишҳои сиёсӣ, донишҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ ва ғайраҳо. барои он ки конститутсия худ ин на танҳо барои як мутахассис соҳа, конститутсия танзимкунандае ки рушди муносибатҳои ҷамъиятӣ аст, тамоми рушди ҷамъият, рушди давлатдорӣ, расидан ба ҳадафҳои ниҳоии хеш баҳри рушди мамлакат, чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷ, чӣ дар устуворгардии муносибатҳои байналмилалӣ, конститутсия ҷойгоҳи махсус дорад ва донистани он, меъёрҳои он ба манфиати ҳар як инсон, ба ҳар як аъзои ҷомеаи шаҳрвандӣ мебошад. ташаккули ҳокимияти судиро дар конститутсия шумо чӣ гуна арзёбӣ мекунед? дастоварди муҳими конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ин баландбардоштани мавқеи ҳокимияти судӣ дар ҷомеа мебошад. он бори аввал дар таърихи давлатдории миллӣ низоми ягонаи ҳокимияти судиро муайян намуда, истиқлолияти судро кафолат дод. ин меъёр муҳим имкон медиҳад ки адолати судӣ дар ҷомеа таъмин гардад ва ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон ҳифз шаванд. таҷрибаи ҷаҳонӣ гувоҳ аст ки яке аз роҳҳои асосӣ ва пешқадамтарини ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд ин ҳифзи судист. яъне тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи ҷомеаи ҷаҳонӣ санадҳои асосии марбут ба ҳуқуқи инсонро эътироф намуда, ҳуқуқу озодиҳои ӯро арзиши олӣ эътироф мекунад. ҳокимияти судӣ ба ҳайси яке аз кафолатдиҳандаҳои асосии таъмини арзишҳои олӣ ҳуқуқу озодиҳои инсон баромад мекунад. роҳбарияти давлатамон ба масъалаи инкишофу пешрафти низоми судӣ, таъмини мустақилияти шаффофияти фаъолияти судҳо таваҷҷӯҳи махсус медиҳад. бешак дар моддаи 84 то 92 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дард шудааст ва боби алоҳида ки боби 8 мебошад бахшида шудааст. бо мақсади таъмини мустақилияти пурраи судҳо ва вобаста набудани онҳо аз дигар шохаҳои ҳокимияти давлатӣ дар моддаи 87 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон гуфта шудааст: судҳо дар фаъолияти худ мустақил буда, танҳо ба конститутсия ва қонунҳо итоат мекунанд. дахолат ба фаъолияти онҳо манъ аст. бешак бо шаффофияти конститутсия ва ислоҳоти минбаъдаи қонунгузорӣ мақомоти судии тоҷикистон ба як сохтори муосир табдил ёфтааст, ки ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои инсон, манфиатҳои қонунии давлат ва ҷомеаро таъмин менамояд. қонунгузор ҳокимияти судиро ҳамчун сутуни адолат ва адолатпарварии давлатӣ муаррифӣ карда, нақши онро дар таъмини қонуният, ҳуқуқу озодиҳои инсон ва пойдории давлати миллӣ устувор мегардонад. нақши конститутсияро дар рушди идоракунии маҳаллӣ ва худидоракунии шаҳрак ва деҳот чӣ гуна арзёбӣ мекунед? нақши конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон дар рушди мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунии шаҳрак ва деҳот бисёр назаррас мебошад. зеро боби шашуми конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ба мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунӣ бахшида шудааст. чӣ тавре ки аз конститутсия бармеояд, мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ ва худидоракунӣ иҷрои меъёрҳои конститутсия, қонунҳо, қарорҳои маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон, қарорҳои дар алоҳидагӣ содирнамудаи маҷлиси миллӣ ва маҷлиси намояндагон, санадҳои президент ва санадҳои ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистонро дар амал таъмин менамоянд. конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёри он мустақиман амал мекунад. дар радабандии сарчашмаҳои ҳуқуқ мавқеи аввалин дараҷаро ишғол мекунад. зеро дигар тамоми санадҳои меъёри ҳуқуқӣ, аз он ҷумла санадҳои ҳуқуқи байналхалқӣ дар асос ва дар заминаи конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон қабул мешаванд. дар асоси конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллӣ ҳокимияти давлатӣ аз 17 май соли 2004
تحت رقم 28 و قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقامات خودادارکنی شهرک و دهات از 5 آگوست سال 2009 تحت رقم 549 قبول گردیدند که مناسبت ها را در همین سمت، یعنی در سمت مقامات محلی حاکمیت دولتی و خودادارکنی شهرک و دهات پورا همه طرفه و تنظیم درآورند. جایگاه اساسی را در بلند برداشتن دانش‌های حقوقی شهروندان در تمام شهرک جماعت هایی که تابع ناحیه ها هستند مخصوص از سوبیکتان وکالتدار وابستگی زیش دارد که سوبیکتان وکالتدار آنها وظیفه‌دار هستند که عهده‌دار هستند که در میان مردم البته منتظم کارهای فهماندهی را براه مانند و دانش‌های حقوقی شهروندان را بلند بردارند. بله، از اعلان همین سال 2024 همچون سال معرفت حقوقی نیست، مقصد اساسی از همین عباره بود. می گفتید که بعد اعلان همین سال معرفت حقوقی کدام نتیجه ها به دست آمدند و در بلند برداشتن معرفت حقوقی شهروندان چی نقش گذاشتن همین سال معرفت حقوقی؟ تشکر زیاد. البته سالی که 2024 سال همچون سال معرفت حقوقی اعلان شده بود با فرمان بی‌واسطه پرزیدنت مملکت محترم امام رحمان تمام شخصان یوریدیکی که در جمهوری تاجیکستان نوبسته از شکل مالکیتشان کار و فعالیت میکردند البته از روی نقشه چاره‌بینی های سطح بلندی سیاسی حقوقی اقتصادی را برآورده ماندند و این چاره‌بینی ها نتیجه های نظررس به میان آورد. این پیش از همه دانش‌های حقوقی شهروندان را غنی گردانید. مردم از قانون‌های جاری عمل کننده خیلی هم باخبر شدند. این البته وابستگی دارد بیشتر به سوبیکتان دخل داره که تابع مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر و ناحیه ها می باشند. آموختن و از خود کردن قانون‌های کنستیتوسیونی، قانون‌های جاری این در تمام سوبیکت‌ها، در مکتب‌های عالی، در مکتب‌های میانه، در میان بین جماعت ها این کارها برای مانده شد که البته من فکر میکنم که این نتیجه به آن آورده رساند که مردم سطح دانش حقوقشون خوب گردید. در جامعه بهر رشد وضع خوب زندگانی مردم دانستن قانون ها، از خود کردن معیارهای کنستیتوسیا و قانون های بین المللی، دانستن زبان های خارجی این همه به منفعت کار است، به رشد دولت است، به رشد و به منفعت هر یک ساکن جامعه می باشد. از این رو پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در یکی از برآمدهای خویش ابراز داشته بودند که اطاعت به قانون باید به عادت هر یک شهروند تبدیل یابد که آن ماهیت ملی تربیت حقوقی اهالی کشور را ارزیابی می نماید. باز ما میبینیم باز هم به همون دانستن کنستیتوسیا، معیارهای کنستیتوسیا، اعتراف و اعتماد و احترام قانون و در چارچوب آن عمل کردن که آن منفعت البته دولت و حفظ حقوق و آزادی انسان و شهروند روانه گردیده است که این عملها، این معیارهای کنستیتوسیا، این رشد مناسبت‌های جمعیتی با تشکل عائله، با عائله ثبات، با استواری عائله، با وای رسانیدن فرزند نیکخواه، فرزند وطن دوست، تربیت وطن دوستی تاثیر مثبت خود را البته میگذارد. ما اینجا به یاد میاریم قانون جمهوری تاجیکستان در بالای مسئولیت پدر مادر در تعلیم و تربیت کودک، البته این هم جایگاه مخصوص خود را داشت در بلند برداشتن دانش‌های حقوقی چه شهروندان. غیر از این قانون جمهوری تاجیکستان درباره تنظیم عنعنه و جشن و مراسم ها این ببینید که دولت اگر نسبت به تحلیل های از نگاه امروزه به سالهای قبلی ببینید که چقدر رشد یافت جامعه، وضع اجتماعی اقتصادی مردم بهبود شد، مردم خوب زندگی میکنند. این همش این معیارهای چی بود؟ معیارهای کنستیتوسیا بود، قبول این قانون ها بود. این قانون همش با کنستیتوسیا مطابق کرده شده بود که امروز شرایط مردم ناز خوب براه مانده شده است. غیر از این در این ردیف باید گفتن ممکن است که معلقه بینید که قانون جمهوری تاجیکستان درباره مقام آموزگار به امضا رسید. الکی مردم اهل معارف چیگی مردم با اون توجه زیاد کرده ایستادن. ما این از چی برمیاد؟ این البته از معیارهای کنستیتوسیا برمیاد. قانون البته دوگما نیست. رشد مناسبت‌های جمعیتی که به میان آمد
зарурият қабули ин қонун ба миён омад. мавқеи манзилати омӯзгора чӣ қадар баланд мебардорад боварӣ дорем ва пеш аз ҳама дахлнопазирии омӯзгора нишон дода шудааст дар қонун ва имтиёзҳо додааст ба омӯзгор ки қонуни мазкур. албатта ҳамин имтиёзҳо барои чи аст? барои вазъи хуби зиндагии омӯзгор. албатта ин қонунро ба қадраш мо бояд расем мо омӯзгорон ва ин ҳама барои ба камолот расонидани насли навраси некхоҳ ва барои ояндаи дурахшони тоҷикистони азиз. با مقصد بلند برداشتن معرفت حقوقی نه تنها شهروندان جمهوری تاجیکستان بلکه ساکنان تمام جهان از جانب پیشوای ملت محترم امالی رحمان در سازمان ملل متحد پیشنهاد نو در آن همین موضوع یعنی معرفت حقوقی ارائه گردید. این تشبس را شما چگونه ارزیابی میکنید؟ تشبس بواسطه پیشوای ملت در سازمان ملل متحد اویدی معرفت حقوقی баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ як иқдоми нек аст ки ҳар як пешниҳоди пешвои миллат дар созмони милали муттаҳид агар мо аҳамият диҳем як таккондиҳандаи рушди муносибатҳои на танҳо дохили кишвар балки ба кулли ҷомеаи ҷаҳонӣ таъсири мусбат мерасонад. албатта бибинед ки баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ аз ҷониби пешвои миллат пешниҳод карда шуд. ин пеш аз ҳама ба чӣ равона шудааст? ин пеш аз ҳама ба ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд равона шудааст. ҳифзи манфиатҳои давлату миллат. бузурги пешвои миллате бинед ки ин на танҳо барои сулҳу суботу барои рушди тоҷикистони азиз. бузургишон дар он аст ки рушди кулли мавҷудияти сайёраро дар назар доранд. бузурги пешвои миллат ки ина бинед ки ҷомеаи ҷаҳонро бинед имрӯзҳо бисёр нофаҳмиҳо, ҷангҳои иттилоотӣ. мақсади асосии пешвои миллат ин эътирофи қонун, эҳтироми қонун, донишҳои ҳуқуқи мардум баланд бардошта шавад ва чунин албатта амалҳои нодуруст, ҷанг, нофаҳмиҳо хотима гузошта шавад. ва дипломатии пешвои миллат ҳам ман фикр мекунам ки бештар аз ҳамин иборат аст ки оромии ҷомеа, устувории сулҳ бевосита ба рушди давлат ва муносибатҳои байналмилалии тамоми давлатҳо вобастагӣ зиж дорад. اساسهای حقوقی حفظ کنستیتوسیا و ترتیب وارد نمودن تغییر иловаҳо ба он ро шарҳ медодед. конститутсия ҳамчун сарчашмаи аввалин дараҷаи ҳуқуқ дар низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва қонунгузории мамлакат мавқеи махсусро ишғол менамояд ва муносибатҳои ҷамъиятиро вобаста ба асосҳои сохтори конститутсионӣ, ҳуқуқ, озодӣ, вазифаҳои асосии инсон ва шаҳрванд, парлумони кишвар, президент, ҳукумат, воҳидҳои маъмурию ҳудудӣ, вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ҳокимияти судӣ, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, прокуратура, тартиби тағйири конститутсия ва дигар масъалаҳои муҳими давлатию ҷамъиятиро ба танзим медарорад. мутобиқи сархатҳои якум ва дуюми моддаи даҳуми конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, конститутсияи Тоҷикистон эътибори олии ҳуқуқӣ дорад ва меъёрҳои он мустақиман амал мекунад. қонунҳо ва дигар санадҳои ҳуқуқӣ ки хилофи конститутсияанд эътибори ҳуқуқӣ надорад. давлат ва ҳамаи мақомоти он, шахсони мансабдор, шаҳрвандон ва иттиҳодияҳои онҳо вазифадоранд ки конститутсия ва қонунҳои ҷумҳуриро риоя ва иҷро намоянд. дар сурати аз ҷониби субъектони муносибатҳои ҳуқуқӣ, субъектони муносибатҳои ҷамъиятӣ, шаҳрвандон, мақомотҳои давлатӣ, ташкилоту муассисаҳо иҷро накардани меъёрҳои конститутсионӣ боиси вайрон шудан ё ба таври дахлдор иҷро нагардидани меъёрҳо мегардад ки зарурияти ҳифз ва дар амал татбиқ намудани меъёрҳои конститутсионӣ ба миён меояд. ҳифзи конститутсия ин ба маънои пеш аз ҳама вайроншавӣ, халалдор гардидан ё ворид намудани тағйири иловаҳои ғайриқонунӣ ба конститутсияро дар назар дорад ва ҳамчунин ҳифзи конститутсия вайрон шудан ё риоя накардани дигар низоми қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистонро низ дар назар дорад, чун тамоми қонунгузории мамлакат аз конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон сарчашма мегирад. ҳифзи конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби шахсони мансабдору мақомотҳои давлатӣ сурат мегирад, вале миёни ин субъектон суди конститутсионӣ ҷойгоҳи махсусро ҳамчун низоми ваколатдор, ҳамчун мақомоти соҳавӣ ҷойгоҳи махсусро ишғол менамояд.
яъне суди конститутсионӣ масъалаҳои мувофиқати қонунҳо риояи масъалаҳои мувофиқати қонунҳо, риояи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд, шартномаҳои ба қувваи қонун надаромадаи Тоҷикистон ба конститутсияро ҳифз ва риоя менамояд. ташаккури зиёд барои иштирок дар барнома ва ибрози андешаҳои бисёр муфид ва зарурӣ. Конститутсия ҳамчун санади олии ҳуқуқӣ истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро таҳким бахшида, асосҳои сиёсиву ҳуқуқӣ ва самтҳои умдаи пешрафти ҷомеаро ба меъёрҳои эътирофшудаи ҷаҳони муосир мутобиқ гардонидааст. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи сиёсат ва ҷомеа ба анҷом мерасад. Хайр, саломату сарбаланд ва бо барномаҳои телевизионӣ Тоҷикистон бимонед.